ассалому алайкум бародарои ҷон, созин хубин, саломаттон хубай? Худованд ҳамавақт саломаттон хуб боша. Миннатдорам барои дастгиритон. Бародарои ҷон, якдонади лайка меҷиқем ва подписатсия метонем. ҳатман талакончики канала ҷараён метонем. Гуфтаниам бародарои ҷон, поделитсия кардани видеоро фаромӯш накунед. Ва курси имрӯзаи мо бошад имрӯз 20 апрел соат 7:28 ба вақти Москва, ба вақти Тоҷикистон бошад бародарои ҷон 9:28 ва курси имрӯзаи мо бошад бародарои ҷон ҳамаи банкҳо бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 154 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 155 сомон, аввалин бонки молиявии Хурд 1000 рубл 142 сомон, Алифбонк 1000 рубл 155 сомон, Спитамин бонк 1000 рубл 125 сомон, Ҳумо 1000 рубл 149 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 155 сомон, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 135 сомон, Каскомерсбонк 1000 рубл 135 сомон, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 129 сомон. Ба фикрам бародарои ҷон, курси доллар ва евро ба шумо маълум аст хеле ки мебинен ва ҳатман лайк подписатсияро фаромӯш накунед, чунки лайк подписатсияи шумо дастгирии канали моҳи шарифи Рамазон як бори дигар муборак бошад.